интизор меравад ки моҳи августи имсол аҳолии тоҷикистон ба 10 миллион бирасад. ҳамасола 11 июл дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи аҳолӣ таҷлил мешавад. дар соли 1987 аҳолии ҷаҳон ба 5 миллиард расида буд. ҳоло бошад аҳолии дунё ҳудуди 8 миллиард аст. тоҷикистон ҳам дар афзоиши аҳолии дунё саҳми мусбат дорад. ҳоло меравем ва сокинон мепурсем ки оё афзоиши аҳолии тоҷикистон раванди мусбат аст? 10 миллионов – это большая цифра. Это большой человеческий ресурс. 10 миллион ин рақами бузург аст. Ин зарфияти бузурги корӣ аст. Ин нерӯ агар дуруст идора карда шавад, ин метавонад нишондоди тараққии кишвар шуда тавонад. Муҳимтар аз ҳама аҳолӣ бояд босавод бошад. Главное, чтобы была образованная масса. Надо повысить уровень образования. خیلی نگاه کنیم اگر این خطای 2 میلیارد زیادن هم میخرن هم مردم میخرونن ما 10 میلیون هم که باشیم نیم خطای خرون شدیم بار منامی همش خطای خرید آورده کنیم استحصال خودمون زیادتر شد با خوبتر آدم بسیار شد استحصال کار. В итоге будет построено очень много различных универов и учебных учреждений там, и в итоге получается образованность населения. дар натиҷа донишгоҳу дигар муассисаҳои таълимӣ сохта мешавад ки ин ба баланд бурдани саводнокии аҳолӣ хидмат мекунад. нерӯи корӣ ҳам зиёд мешавад. шаҳри мо ба як мегаполис табдил мегардад. Мы будем становиться больше и выйдем на мировую арену так, ну, как, надеюсь, мегаполис. Для того, чтобы население было большое, обязательно нужно, чтобы на самом деле... барои аҳолӣ бояд фабрикаву заводҳо сохта шаванд ва вақте аҳолӣ зиёд асту ҷои кор набошад, ин ҳам хуб нест. Я так думаю, уже Душанбе такой развитый город. Рост населения это всегда хорошо. афзоиши аҳолӣ ҳамеша хуб аст. фикри ман ҳамин аст. Мое мнение, что это хорошо, да. Хорошо, так как чем больше населения в стране, она будет намного... вақте аҳолӣ бисёр аст, дигар миллатҳо ҳам зиёд мешавад. ҷомеа фаъолтар мешавад. Какие-то свои традиции, новые обычаи. Это плохо.